Салом, салом. Расул Латипов. Хуш омадӣ. Якум лайк. Раҳмати калон барои лайкот. Айбари боло гузар Расул. Бачаҷонат созаи тинҷай калона кишида истай. Хуш омадӣ. Эфирам наомадӣ, хай ина ман омадам. Кай эфир кардӣ? Охи ман агар дина бошам, ман суткада будам. Корда будам. Омадам ай кор соат 10 шид, хамир шуридам. 4 соат хоб рафтам, хестам, ина нон пухта истам, авқот када истам. Ҳамин рӯз эфир кардӣ? Хушрӯ фасони бад бошӣ. Раҳмат. Як соат пеш эфир буд. Не набудам агане. Коро чӣ хел мешава? Худора шукр. Кора ку корай. Сутка қинай, Расул. Як сутка кор мекунем. Як сутка хай выходной номуша миёи 3-4 соат хоб мекунем, мехези айдуми кору борот, ба мешава шав бо саҳар бо кор. Язнамулло корош сӯзай? Худора шукр сӯзай. Кор када гашта язнат. Чӣ кор мекунӣ як сутка? Агар шинида бошӣ, агар дар ҳамин Москва мегӯм, Калужской областда чӣ ҳастай? Заводи Синтек. Ана ҳамонҷо да кор мекунам. Чанд видео када мондагиу мизо мекашам авон ҷои корма видеоша партом. Ам хе истодаам Мақсуд Нуров. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом. Мақсуд Нуров. Хуш омадӣ дударҷони акаҷони. Сози тинҷи саломатиҳо хуб. Дуюм лайк ба пеш. Раҳмати калон барои лайкотон. Ва алайкум салом. Хуш омаден. Мега Расул Латипов. Хуш омаден додарои азиз. Синтек корош вазнин ку? Не, хаку вазнинай ки намедонам, ба хотири аввай документе ки официально мақсад ман 1 сол кор карданам, дар кор боша. Чиай дар кор буд, кор кардам 1 сол, ина 1 солу 1 моҳ шид. Документома супордам, худора шукр. Ҳоли яко ответша нигоҳ дорам. 5 октябрда 2 моҳ мешава, мерам ҷавобшам мегирам, ба гражданствода насиб боша месупорам. Изо накашен, ҳеҷ гап надора ба худо. Холи ягон монтаж када мемонам. Фидои дил. Салом. Ва алайкум ассалом. Фидои дил. Хуш омадӣ. Ва алайкум салом. Хуш омаден. Ҷаҳонгир. Салом алайкум. Ҳама каса хубен? Ва алайкум ассалом Ҷаҳонгир. Сози тинҷи саломатиҳо хубай дударҷон? Хуш омадӣ. Соз хуб, раҳмат. Худо ҳама вақт соз бошен. Сеюм лайк. Мега раҳмати калон барои лайкот. Шукронаи Аллоҳ мешава. Чо карди Ҷаҳонгир? Бере. Удалит карда. Ҳама каса хуш омадем бо як бори дига.
соат дар курай мега. соат кида дар кор нест ҷаҳонгир? Ҳамада дар курай. 4 нафар эфир. Ин чӣ хел 3 лайк мега ҳа. Мумкин фидои дил назадай лайкошам наметонам. Салом алейкум, конкурси набудай марҳамат кунед мега. Ва алейкум ассалом. Берех шомади дударҷон. چند ساعت داری تو جهانگیر؟ آسیا السلام علیکم اپا جان. و علیکم السلام آسیا جان. سوزی تینجی سلامتیات خوبای. خوش آمدی خواهر جان. جهانگیر اخی برا مگازین یا ساعتی خشرو بخار میگه. همی را بگو مقصود نوروف لایکی بوبوگی مونین میگه. مقصود یا بر سلکت بیار. و علیکم سلام خوش آمدین میگه رسول. 49 ساعت اوهی ай ҳазор и агане гапи соат будайда ина ман подписчикам камая соатон бисёрай ай ҷаҳонгир подписчикош бисёрай соаташ кам 49 соат и шармандагӣ нест ҷаҳонгир ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ ҳама каса созен ва алейкум ассалом маҳмадулло сӯзи тинҷи саломатиҳо хубай хушомади додарҷон беҳтарин ба пеш раҳмати калон дар комменти ман лайк монед мега лайки чӣ бо там конкурста лайк ҷамъ када гаштӣ эфир намекунам охи мега охи бикун робияҷон 4 лайк аз ман робияҷон сӯзи тинҷи саломатиҳо хуб фарзандако сӯзан хушомадӣ зодаи кӯҳистон механда чиба механдӣ? шукронаи худо соз меша раҳмат апаҷон худо ҳама вақт соз бошен ман подписчиком 485 та неки соатум вақт бачата ҳафта кунумей 5696 та зур ку ята конкурсда иштирок кун 1000 мегзарӣ расул конкурсда иштирок кунен сразу соҳиби мешен мега соҳиби 3-0 мешен не 3-0 худмон дорем зодаи кӯҳистон девнаӣ механдӣ мега худо кад сози хуби падар модар созан хубан иншоалло худора шукр соз робияҷон нав иштирок дорум изока судя мега чиба ман ҳамчун иштирок кунам дар ягон конкурс 1000 шавам нони гармак дабиен чӣ хандидан равон нест мега чиба 6 нафар дидеста 4 та лайк ҳеҷ гап не ҷаҳонгир апаи тахмина сабзӣ салом расонд оҳӣ дар куҷо саломат боша вай программаам гулобакаш буд чиай ҳамин рӯз эфир карданӣ будам гирён мекунам намешавад баъд иша скачат кардам боз ҳар шид ин загрузка шиданаш дар эфири али додар фаҳмо саломат боша бере 1000 чи конкурси чӣ хеле ава силката якума и кашол кадаги моз тамошо мекунам ман як канал дорум 43000 подписчик дора оли восстановитш кунам дар худам реклама мекунам каналма бикун ҳамин ақалла 1000 мегзашти ҳамин сообществоҳо моҳӯи шава бо хела подписчикҳо худшон омадаам мегиранд ба духтарора дастгирӣ мекунам сообщества қатиха ҳамара подписчикора
апои тахмина без программа эфир карда мешавад. Чӣ хел мешавад? 1000 гузарӣ ба мешай. апои тахмина ман равам, шавҳарам омад, насиб боша ба миём. Майли Робияҷон, хай агане. Раҳмати калон барои дастгириёт. Хуш омадӣ. неухӣ мега ҷаҳонгир. ҳамин рӯз зиқе ҳастем ки без программа марам эфир карда меша. Чӣ хел мекунен? Агане марам нишон битен. саломат бошӣ апаҷон. раҳмати калон. Ина апаи шаҳло мекунанд без программа. Канал шуда ҳастай? Авай нишон додагӣ ҳастай ки ҷаҳонгир? салом лайка гирен. Ва алайкум ассалом Осияҷон, сӯзи тинҷи саломатиё хубай? Раҳмат барои лайкот. Хуш омадӣ. Дар Турсия Осияҷон? эфири видеогӣ мешава. Фаҳмо. ҳамира буроруми мега. Буророхи чи бане просмотро бисёр мегира хеле чизода. Ина хеле ки мисол мо намефаҳмем, эфир мекунем. Ина мисол ман чи обложка монда наметонистим видеоҳом да духтарон нишоном додан. Ана аваёе наметонам шумо ҳам хеле чизое монед просмотро бисёр меша. Ман ки намефаҳмам ба духтаро хайра дар группамон мефаҳмонанд чи хеле чӣ кор кардан дар кора. Ина ман ҳам омадам, яъне бестен ки намеғинҷим. Соз программаи стрим ярд эфир мекуна. Фаҳмо. Бе видео мешава охи мега. Не тахминҷон. ҳамин рӯз як видеота тамошо кардам. Чи дар Турсияра хеле нишон додагӣ айку. Авай ман хиёл кардам одих рафтен қати мардакат. 6 лайк. раҳмати калон барои лайкотон. добриҷон, ман ҳамин рӯз зиқе ҳастам ки бовар кунам мефурам гирья кунам ё бихезам як билета гирем Тоҷикистон бурам нобуди ҳамин документҳо. ваалайкум салом. хуш омаден добри ишкамдам. хоҳар мая. фаҳмо. гирья куна пай тахмина. Не дар эфир намешава. ба худо ҳамин рӯз гудакон қатӣ гап задам. бачаи майдаҳаким ку тамоман меҳр намондай дар бачаи майдаҳаким. калонушку мара бабушка мега, очама мама мега. инаи майдаҳаким ҳами калон кардам 2.5 солаш кардам мондам. омадам тӯба кардам. ҳар рӯз мепурсам. мегӯм ки чӣ пешум меой? Мега не. ман мега бобом қатӣ мерам. мо хонаи Россия будагида меистем. ту мега Тоҷикистон биё зиндагӣ кун. моро ҳамҷо да тоқа мон. чӣ настроение нест тахмина. гудакон ма ёд кардам добриҷон. ҳақа мефорам бупарам. ҳой зебурам гудакон ма бигирам биём. расул ишкамдами ба хости аллоҳай мега. ҳамира бугӯ. 7 лайк. салом. ваалайкум ассалом. нисо сози тинҷи саломатиё хубай? раҳмат барои лайкот. хуш омадӣ. ҷаҳонгир чӣ ба механдӣ? мазоқам мекунӣ ҳа? охи гирья дар тоқагӣ маъне надорад. бояд дар пеши ягон кас гирья кунӣ ки ғубори дили одам бурояд. оҳи нонам чӣ шид ба умеди зиқӣ. расул ба худо шӯхӣ накардаистам. соз раҳмат шумо созен. худора шукр соз нисо. анамиш безеб ёд мекунӣ охи. ба худо қазиқ шидам. ами духтарам ку тамоман чи ҳамиқа меҳрубон шида. бо духтар пеши бачада дига будае.
духтарам ҳар рӯз гап мезана қатӣ, мега бува бобом дига телефонуша мега паролоша алиш кардааст, ман дига туда галасавои роӣ карда наметавонам, мада тез тез занг бизан худат мега. ҳамин та духтарам меҳрубоне аст ки добрӣ ба хости Аллоҳу ба заҳмати Язнамоло. добрӣ чӣ гуфтаистай? Марам беҳад зиқ шидам. Зиқира нагу, ба худо 2 солу 7 моҳ шид омадан мона. Дилам мекафа. Барои Тоҷикистоне, барои фарзандому, барои падар модар. Мефорам як бурак бирама, ҳамара хабар гирим, я 10-15 рӯза гудакома бигирим виём. 8 лайк. Раҳмати калон Осияҷон барои лайкот. Апай тахмина офаринтон ба худо. аку нагу. бо Расул медонӣ ман чӣ гуфта омада будам? Акун гудакаком хати амуҷа Тоҷикистонда 7 сол истодум, чӣ кардам, 2 таша таваллуд кардам, айдакиоша 7 сол чӣ наёмадем Россия. Ба гуфтам ки ин аку қати шу мерам, тоқаем, гудакон нестан, дига медови месяц мекунем, балош бизана, ин ҳаёт бефарзанд тамоман маъне надоштааст. шу мега ки бира мега Тоҷикистон гумша, мега ма ҳозир ту намебудӣ, мега ман ҳар қапили хишру ҷамъ мекардам, ин расходави мега айкиҷо мега ҳамиту думи мара гирифта Россия омадӣ, кор намекунӣ, як мега пула расход мекунӣ, 2 бо мега майли пулои худат бо ай мара сар кардаи, ами менола ки конкурс будай будавин мега. ҷаҳонгир маам турник бикашама. охир биёрем фарзандотона. Ҳамин документҳома нигоҳ дорам. Насиб боша моҳи январда паспорти сурх ман мегирам иншоалло. баъд чӣ мекунам? Гудакора миёрам. то очена 3 сол мешавае. ито очаи бемеҳр буда метоба. ман 2017 омадагим нарафтем моли оҳӣ ба худо. ҳамин рӯз қатъи янгам акам 1 соат спорит кардам. янгам миёя бачаша мемона, миёя дилам ҳамин қасох ки барои ҳамон гудак. нагу. бачаи майдаким тамоман дадам, қатъи очам дар меҳр мондааст. ман қатъи гап намезанам. ҳозирам барои зиқ шидам ки товба кардам, ё пул буда ё фарзанд. фарзандом ина мара якташ писанд намекунакам. ҳамин рӯз Расул язна чӣ заҳмат кашидаи товба? ман ҳам заҳмат кашидам, даҳанма наков қадани хушрӯ надорам. амира бугу добрӣ. нека тиҷӣ салом алейкум, лайкро гир. ва алейкум ассалом нека, хуш омадӣ. раҳмат барои лайкот. ман модарам қатъи гап мезанам, на биё меган то гудакдор нашавӣ, хеле монда шидам. ҳоли ҳамаш соз мешавад нисоҷон. бечораи занам дар пешам буд, ҳар рӯз мегуфтамаш кай меравӣ, иққа расходам кам шава. неки рафтан расходам якбора зиёд шуда, дига бачама ёд кардаму очаша кор ҳамиқа пушаймон шидам. ака ҳама корҳо дар сари худат монда, овқоттам мекунӣ, пӯшоктам мешӯӣ, ҳама чиз зан буданда тайёр буд. худоё, ҳамин мардуко худшон миннат доранд. тоба мега нагу добрӣ. ман фарзанд надорам ку бисёр гап шунидам, ҳар тараф монда шидагӣ будам. ҳоли ҳамаш соз мешавад нисоҷон.
як хеши моам 7 сол гудакдор нашид, баъд ҳозир дум ба дум таваллуд када истай. Ҳар сол яттаӣ када истай. ҳоли насибтаам мекунӣ. добри охир қатъи аз намуло шӯхӣ накун, ки ишкамдам мешай. ё товбаи расул. расули ципцип гап метиҳам ба худо. ин сабр қатъи ту зиқам намемонад. чанта нӯшида 4 6 8 10 худо хоҳад зору нашавад. раҳмат апаҷон. мешава. фақат такя ба аллоҳ кун. охир шӯхӣ накунӣ намешава. нӯширги феълот бешӯхӣ зиндагӣ маъно надорад гуфтиян мега. ҳамира бигӯ. нисо хоҳар аллоҳи меҳрубон ба шумо тифлакҳои солиму солиҳу солиҳа насиб кунад. омин. омин расул. шумоҳон гап задан гирем. ман кордаем. звука камак паст мекунам. кордаи нисоля. дӯстони азиз, кадоме обуна нашида шава мега нека. некара дастгирӣ кунен дӯстон. касе обуна нест нависен, шумодам обуна мешава. оҳ ҷаҳонгир омад. нека ман ҳастм шумода мега добрӣ. раҳмати калон расул иншоаллоҳ. двоздаҳум лайк. зебонисо. зебоҷон сози тинҷи саломатиёт. хубай хуш омадӣ. раҳмат барои лайкот. салом хубед созед. худо раша гирсоз. зебоҷон худат созӣ фарзандакот созанд. тахминаҷон сози хубӣ. худо раша гирсоз. зебоҷон дандонот чӣ халай саломатит соз. нисо ягон сабаби аниқ дорен барои бефарзандӣ. хуш бошен. саломат бошӣ. хай дӯстон, ман як гулят буром, ки ранги пуфак шидам як бора дар хона. ҳо дар шамол напарӣ бо добрӣ. дӯстон лайк монин паҳн шава мега ҷаҳонгир. мешад мега зебо. зебо хуш омадӣ мега добрӣ. зебо хуш омадӣ. як эфир ба гаштам. нақс кардӣ. зебонисо дандона канондӣ. бечораи очамам дарди дандон шидааст. парерӯз рафт ятша канондааст. баъд чӣ кардай дина бо дандонаш дард кардааст. давленаш бо баланд шидай. бечора боз кори омада уколш кардиян. имрӯз рафтай пломбаш кардиян. гуфтай давленит баландай наметонем моканда гуфтааст.
накандям. Парм дар шамоли азнат мемонад даҳашвоз ба мега. Не, як банд кун да дасти язна биқапон. Парм дар шамол ира хондум. Хуш бошед ҳама каса мега Зебонисо. Не рӯзи душанбе куравам. Нарафтаи олям зебо. Расул айкиҷо ҳамин кори хона қатъи наметонам шишта. Ҳамин мардако хиёл мекунанд ки чия ҳамин хонада мешини занаки хонашин кор надоране ки коре ки занаки хонашин дора ягон инсони коргар надора. нисо агар сабаби аниқ надошта бошем фақат дуо бихонед барои фарзанд иншоаллоҳ мешавад. нисо аминҷадаӣ? апай тахминан чанд соат ҷамъ кардаед? Соатам 1039 шид ҷаҳонгир. О рост мега Зебо. О рост. сенздаҳум лайк. Раҳмати калон Зебоҷон барои сенздаҳум лайкот. Дастакҳое ки лайк аҷиқиди дардака набина. Ба худо офарини занако дилам месӯзад барои занако. Ба худо оилаи хидмам мебинам, мефаҳмам ҳамаи занакора. Нагу Расул амхелай. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сия хуш гелдин. Неҷасан? сенздаҳум лайк. Саолҷан. Илоҳим умин. Наварнаё сия. Наиш гӯрурсан. Неҷасан тахминан ураим. Яхшиам Саолҷан. Иштан гелмиштим, яттым, дурдим. Чӯрек ҳазирлирам. Гел исти чӯрек гири. Сия ва алейкум салом. Хуш келибсиз. Хуш гелдин гӯ. Расул мефаҳмад. Ҳо Расул, ин занако роботанд. Рӯз кор, шав кор, кӯдак кори хона бо ҳичи нагӯшон кор мебироянд. Кори давлат. Агар мардаков тарӣ кунанд меғалтанд. Ҳо нагӯ. Расул раҳмат. Мехонем дуоҳоро мегам. Охи хуш гардим Сия. бози ман менависам амхелӣ бугӯ фақат. понздаҳум лайк. Раҳмати калон Зебоҷон барои лайкот. Бобурбек салом. Ва алейкум ассалом. И бачата кор да амбоши телефонбозӣ мекунӣ? сози Бобурбеки кидатчик. Дига смена ба гузашта рафти, а? Сия охи хуш гелдин. Вай рафт ба фикрам.
мулло, ай куҷо ёвем ин ғариби ба мачтои ҳамун чӣ дабра меёвем мулло пурай. 16 лайк. Раҳмат барои лайкот. мулло ба чо мекунад? Дуо мехонад. Дуо мехонад. Як чи муллоам хазура дар ҳамун Тоҷикистон чида кӯҳда зиндагӣ мекунанд. Тоба кардам ҳамита чиш зурай ки ҳамин духтарам касали кӯдако дошт, беҳуш мешида. Баъд кабуд мешид. Мо вая хела лечение кардем дар больницаҳои Зарафшон, Душанбеда хов кардем. Як гала леченияш кардем. Қариб 1 сол гум нашид. То рафт 1 моҳда 1 бор мешид. Баъд 1 ҳафтада 15 рӯзда ба 1 ҳафтада 3 бор 4 борӣ мешид. Дига тарсидем. Ба бурдем пеши ҳаваи мулло. Ба худо ҳами чӣ карда 1 бор хонд, таштовш дод. Ба ҳамин Омин Аллоҳу акбар. Ина духтарчам 7 сола шид. Ба худо чӣ шидак? Сос шид. Ина баъд пеши ҳаваи мулло да бефарзандоам меравад. Бефарзандо мераванд. Чанд кас фарзанддор шидай. Нисо агар ҳамуҷа мебудӣ мерафтӣ пеши ҳаваи мулло. Апай тахмина ҳозир без программа эфир карданро видео мегирам. Ина часпидаистай ҳозир силка мепартом ҳаминҷа дароид қатъи ма 30 секунд гап мезанем. И тамом монтаж мекунем, мемонем ба ютуб. Дугона мулло дами ғарибӣ бисёре. Ҳозир мулло ҳам ҳаст, эшонам ҳаст, ҳама ҳаст. Айкиҷо ва мулло мега. Таҷричка дуо барои бефарзандӣ аст. Ягон домло ёвен хонен ҳатман. Нисо гуфтагиҳои мана накардед мега Зебо. Таҷричка шумо дар кадом шаҳрен мега? Кардам Зебо Нисо каросем гуфтагиҳотона мега. Мама Осия салом апаҷон сӯзен хубен? Салом ҳамада. Ва алайкум ассалом мамаҷон сӯзи тинҷӣ саломатиҳо хуб? Ҷиано сӯзан тинҷан хуш омадӣ. 16 лайк. Раҳмат барои лайкот. Не апай тахмина ӯ муллои гуфтагитон агуҷои Тоҷикистон мега. Чӣ қирған мерай? Хай агар мисол чӣ боша номероша ёфта дода метонем. Охир ту бояд ҳамуҷа да бошӣ. Ту дар Россияи ку. Динаям омада буд ку ҳами эфиро меомад агар донен. Агар ҳаваям чӣ кард? Ваям фарзанд надора. Ҳавая чӣ кардем? Нарафт пеши ҳаваи мулло. Адиба салом сӯзен ҳама каса хубен? Апаҷон сӯзен. Ва алайкум ассалом Адибаҷон сӯзи тинҷӣ саломатиҳот хубай? Ин аккаунти навай чӣ беключ омадай? Хуш омадӣ Адибаҷон. Шукронаи Аллоҳ сӯз. Раҳмат саломатӣ чӣ хела Адиба? Худо ҳама вақт сӯз бошӣ мамаҷон. Иншааллоҳ мешад ҳоли Нисоҷон. Равон орам тилоча ёвем мега. Меёвӣ иншааллоҳ. Апаи ман 10 сол фарзанд наёфт. Ай Давидара мурданд. Баъд Россияда як профессор лечение кард. Айби шуш будай лечение кардан. Якумаш кори худо, дуюмаш кӯдакдор шидан. Як духтарак доранд. Ина ки хоҳари манам не ки рости якумаша ба зур таваллуд карда буд. Дуюмаш 8та вайрон кард. 8та вайрон кард. 3 моҳа мешавад кӯдак дар дурунаш мемира. Баъд хай ин чи ая
ҳамин муллоги ҳамаи ҷои Душанберо гаштан, қати хиштоманаш ҳамаро кардан. 3 моҳа мешава меғалта, 3 моҳа мешава. Баъд товба кардам Россия омадай, хайна гуфти ами добрики якумаш худой. Баъд да ами учёти больницаи ами Питер да буд. Баъд да шкамаш ҳар рӯз худуша нишон додан, духтуро укол кард. Ба зарби ҳаваи укол 9 моҳ гудак дар шкамаш истод. Ин овози бо и сеюмшам таваллуд кард, ишам ба зарби укол манъ кардан дар чиш шкамаш. То 9 моҳагиша укол кард, ба ҳар рӯз укол мекард. Бо ҳамин уколош қимате аст ки болора хонад минка мега куҷора. Таҷричка шумо дар кадом шаҳрен? Ира хондам ку. Таҷричка дуо барои бефарзандӣ аст. Ягон домло ёвен хонен ҳатман. Ишам хондам. Аҳа қирған ба фаҳмо. Бо чира хонум? Машааллоҳ акои Расул меган адиба. Гушота кар мекунад оли. Таҷричка шумо кадом шаҳр даен? Ира хондам. Чӣ дай? Дар шаҳри апаи Садоқат дар куҷай? Екатеринбург дай? Агар хато накунам агар. Добри пичалавод 18 лайк бо кадо задам рафтам ай пушти кору бором. Идотон муборак. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боша шумора. Ва алейкум ассалом акаи добри пичалавод. Хуш омаден. Раҳмат барои лайкотон. Авай кадура мада партофта мерафтин авқот мекардам. Хуш омаден. Ман омадам бо салом. Хуш омадӣ Робияҷон. Ягон хизмат шава, ман дар хизмати мардуми Тоҷикистон. Раҳмати калон ака. Ҳама каса созен хубен, худо рашагир соз. Ман чанд сол накардам. Ҳаминҷо омадам 2020 декабрба кардам. Дугоник афтидан худ бехуд 1 моҳаю 1 ҳафтаина будан мега. Ин Расул дер кӯдакдор шида будай ки бачаша бачаи тиллои номонда мега. Ман мебиём мега Зебоҷон. Майли Зебоҷон ба қаблайка тахмина ба лолазоре. Раҳмати калон акаи омӯзиши ютуб хуш омаден. Сӯзен тинҷин саломатиётон хубай? Да ки шавум даромада нависен ман мешавам мега акаи добри пичалавод. Ман масӯзи хуби фарзандо сӯзан иншааллоҳ. Як хел инсон ҷин дора, ҳамон ҷин намемона ки фарзанд таваллуд шава. Расул ина буд як гап дар ёдам омад. Чӣ ҳами хоҳарам чанд мулло рафтааст ку муллоҳо нахонданаш ки Расул гуфтанд ки ту ҷин дорӣ. Гуфтанд ё ту мебирӣ гуфт ё ман мебирам гуфт. Чӣ бай хеле гуфтанд Расул авай мада мефаҳмондӣ? Ягон ҳами 3-4 мулло ба калла нагирифт хоҳарма хонданда. Апа касал будум, хоб будум, телма кадомаш кофтай дар больница код ғалтонданша баъд шикастем. Ҳама чиш уд шуд. Бо айсар тела регистратсия кардем. Соз карди Аҷибаҷон. Ки кофтай телефон та? Ҳаминҷа уд шуд апаҷон. Ҳама чим уд шуд апаҷон. Хай вастанавид карди соз бо мо раёфти Аҷибаҷон. Аҷиба сози хубе мега Рубия. Як бор нома гирӣ чӣ мешава мега? Акаи Фахриддин ина номтона гирифтам. Хуш омадин акаи Фахриддин. Охе номи каналтона монданам хеле мегирам. Нони гармак да биёе. Ҳозир ман мурғома биёрам. Акаи Фахриддин чо кардем? Баъди на 4000 соат шид ё не рӯзи пеш?
Апаҷон Робия хубен созен апаҷон мегадиба. Вай муллоҳое ки меган ки намехонам, вай муллоҳо илмшон камай, барои ҳамин намехонанд. Вай муллоҳо дурӯғ гуфтиянд, просто ҷинни бақувват будай нахостиянд то охира хонанд хоҳартона. Фаҳмо. Апаи тахмина як мулло дар Колхозобод ҳастай, муллои ҷинҳо корча қатӣ мехонанд, муллои зурай. Ҳамин хоҳарам, ҳамин оилашон чиқа динда сахтанда. Хай шӯи ман савремениттарай, ай хонагиҳои хоҳарам сахтанд динда. Ана ваё хела мехононанд. ихлос доранд бисёртар. Тоба, ай номи ҷин пин гап назанен мега. номи каналма Мардакҷони Бадрашк монам. Баъд чӣ гуфта назанай? Нафаҳмидам чӣ хондам, худам нафаҳмидам. номи каналма Мардакҷони Бадрашк монам. Баъд чӣ гуфта мехонӣ? чизе монде навая мехонам. 9 соат эфир 14 соат додак. охир баъд шумо чӣ ба гуфтен, агар ин монетизатсияам гирён мешава? як 10 бор даромада биромадам эфиртоники амурӯз. агар не ман ки 1 соат мекунам, мада 23 соат метия, ҳавай хуб нест, акаи добри пчеловод. апай добри сози хубӣ мега Робия. Ман навистагима нахондӣ мега. Кадома? хондами на Бадрашк, Мардакҷони Бадрашк. апай тахмина дуои ҷинҳои дигарои дуо. И барои фарзанд дигарай. Ҳо медонам. Не нафаҳмидам. кадоми ҳампалатаҳо шуморо ай коммент ёфтам. хайрият ёфтӣ? як подписчик магум мекардам агар не. олами орзу. ассалом, ваалейкум ассалом. орзуҷон сози тинҷи саломатиёт хубай, хуш омадӣ. фарзандакот соз. биё ҷонум, айбари боло гузар. шукри худо Робияҷон, шумо ҳам созен? точно чизе ки монам ҳамутарӣ мехонӣ. ҳо хариби нону бисиз. худоро шукр тамом шидӣ. ҳамин ягонта нонпазида ёрдамчӣ гирифтан дар кора. ира хондам. алҳамдулиллоҳ. Многодет не мамочка. 19 лайк. Ассалому алейкум. Ваалейкум ассалом. сози тинҷи саломатиёт хубай мамочка, хуш омадӣ. Килдухтаракот созанд тинҷа. шукронаи худо соз меша. раҳмат апаҷон.